Assalomu alaykum hamvatanoni aziz, salom ba kuli подписчикони канали Автомобил ТЖК. Хуш омадед ба канали мо. Баробар дар омадаи дунаи лайк бепул абза ба подписа саркона. Фаромӯш накун зангулачаи канал авсидамо ки ҳар рӯз аз навораҳои мо бохабар бошӣ ва чӣ тавре гуфтани навори моро тоохир тамошо карда меҳнати моро қадрдонӣ карда як дуна лайк бепул подписа сар фаромӯш накун зангулачаи канал авсидамо ки ҳар рӯз навораҳои мо пешкаш шумо гардад ва аз шумо чӣ хоҳиш дорум ҳамин то охира навора то охира тамошо кунед ва мошинҳои арзони хуб ва пешкаши подписчикҳо мегардонем ки фақат шумо я лайки бепула мемонем ва подписа сарозер мекунед зангулачаи канал авсидам. Дӯстони азиз, Opel Frontera ёфтем соли 1999, мотор 2.3 гази Евро 4 дорад, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Хамадонӣ дохилай, ҷои сунгирии 45,000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидуред зам бизанед бо қайтон муомила мекунад соҳибаш. Задагӣ дубулакан сай, кузов тоза, салон хушрӯяи тоза, қоидави мошин як дастайдагия навай вагон буромадагия мошин. Дӯстони азиз, BMW 5 серис ёфтем соли 1998, мотор 2.0 газ бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе мебошад. Ҷои сунгирии 32,000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидуред зам бизанед, қаттитон бо муомила мекардад соҳибаш. Бидуред. Дӯстони азиз, Opel Zafira ёфтем соли 2003, мотор 2.2 газ бензин, коробка передачаш механик, дар шаҳри Исфара дохилай, ҷои сунгириш 57,800 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидуред зам бизанед, соҳибаш бо қайтон муомила мекардай. Дӯстони азиз, Opel Vectra B ёфтем соли 1997, мотор 1.6 газ бензин, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Кӯлоб мебошад. ҷои сунгириш 35,000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидуред зам бизанед, қайтон муомила мекардай соҳибаш. Краска талаб нест, 4 диска дорад, 4 баллони нав. Бидуред зам бизанед, қайтон муомила. Дӯстони азиз, чиста барои подписчикои Daewoo Tico соли 1998, мотор 1.0 газ бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар шаҳри Ҳисор мебошад. ҷои сунгириш 10,000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидуред зам бизанед, бо қайтон муомила мекардай соҳибаш. Дӯстони азиз, Opel Vectra B ёфтем соли 1996, мотор 1.6 газ бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе мебошад. ҷои сунгириш 29,000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидуред зам бизанед, бо қайтон муомила мекунад. Салониш хушрӯ будае. Дӯстони азиз, ВАЗ 2190 ёфтем соли 2002, мотор 1.8 газ бензин, коробка передачаш механик, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар Қимсангӣ мебошад. ҷои сунгириш 10,000 сомонӣ. Номери телефон дар рӯи экран ҳаст. Бидуред зам бизанед, бо қайтон муомила мекардай соҳибаш. Марҳамат кунед.